ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем барои шумо куртҳои навинкаи мрамори гуфтагӣ неки санги сваровски тоза қати задагӣ ина украшениёшон дар остиношон ҳам ҳастай. ина марҳамат бибинед, дар остиношон украшени ҳастай. баъд пешонда нигоҳ кунед чӣ хел украшени задагиан. куртҳои утук будан ко ҳанаму стили ҳанаму қати задагӣ неки фақат санг задагиан. Санг на самом деле санги тозаи сваровския ай размери чанд то чанда ай 48 пуш то 58 пуша метавонед ки занг занед. мрамори тозаи материалиш мрамори тоза нақш 250 сомон. касида ки маъқул мешавад занг мезанем. мо доставка дорем тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон. дуюм чизе ки нишон медиҳем ие обманка мегӯям. обманка ё обманкои аҷибот фасон материалошам якум сорта. нархи ё 350 сомонӣ. тамом ҷош санг дора. ина марҳамат бинед. ина бариш сангош ина ма чӣ хел мегӯям ки шумо фаҳмед. ина санг саб сафед кадоме ки сафед пӯшиданда ҳавас дора. ина остиношам ҳастай. остиношам ҳастай. и чанд расветка дора. чандта расветкаш ҳастай. пака метавонед ки ина обманка мегӯям. обманкои тоза. ина ма дуру мегирам. таш дам киртай хел киртай тинкакай буруш дам. нархи ё 350 сомон. ина расветкашам ҳастай. ин расветкашам ҳаст. бу сияҳшам ҳаста. чанд намуд расветка дорем. ина болода ҳамира сияҳша. ина сафеда сияҳша. ина чӣ ки дидестем ку ина мира сияҳша. ина да ҳастай бо наи аму ина киртои мрамир сияҳш. ай сияҳшда чиш бо вазифтаре некина шумо барои сангош ки сангоша бибинед. ҳаминҷа рафтагӣ ина сафедшам ҳастай. ай мрамро сияҳшай сафедшай малошнишай бо ҳастай дигар расидко. ина бо расидкош ҳастай. наи саусшам будастай. ина хе саусшам ҳаст. неки ай ҳама да фасонаш инами чӣ хел шумо дидестен анамишай. чанд харикам бигӯй ҳамчун фасон ҳаст. марҳамат каседа ки дар кора нами ватсапода шумо менависен. ина марҳамат бинен чӣ хеле ки шумо дидестен анами фасоншам яй. баъд сафедаш намедонам шумо будам мада ҳамин чизи сафед маъқул ки аст. аре ҳамиё зур задагиан аст. 250 сомон гӯё ки бепул аст. сангша бинед. сангаш тозаи сваровский то размери 58 пуша. боқи сарбаланда обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.